بعد духтарона гуфтан ҳамона кадоме ки дар компания Faberlic дар командаи ма кору фаъолиятро оғоз карданияй ҳамин рӯз то пагара вақт дорен, шанс дорен ки регистратсия шавен ва камакак чиз барои хонаи худтон харид кунен. инами духёр нави бар туҳфа гирен. бо ма одаме ки ҳозир регистратсия мешавад дар командаи ма дар линияи наво мепартом ки ҳайтаги ҳар якадомтон ба камаш 10-15 одам регистратсия мекунам. барои ҳамин шанстона ай даст натиен духтаро хеле шанс хеле возможност нест дар ягон ҷо духтаракое ки як каталог ду каталог пешкора сар карда буданд имрӯз пага иншоалло ки директор мешаванд. бо ма линияҳои нави хидмат кушоданиём кадоме ки директор шидани кадоме конкретна коркунай мехоҳа ягон наставники бақувват дошта боша мехоҳа ягон одаме ки дар барш боша падешка мақсад кунаша ам хеле одам кати кора сар куна марҳамат бинависен ҳама тарафа тоз ва директора ёрдам мекунам.